табиати нотакрор ин яке аз хубиҳои асосии хонаҳои заминакӣ мебошад ва ҳавлии фурӯши имрӯзаамон ин хубиро дорад ва медонед боз чӣ хубии дигар аст. Ҳамагӣ 500 метр аз роҳи нави байналмилалӣ ва инчунин дар ин ҳавлӣ отоплениям кардагианд. Марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Лаби Тол, рӯ ба рӯи Чортуд, поёни политехникум. Аз ин тараф худи политехникум, инҷо маҳаллаи Чортуд ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Балх. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хона 500 метр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дар умум иборат аз 7.5 сотиқ замин, замини 4 кунҷа, замини калон мебошад ва инчунин 4 дархона, боз ҳоҷатхона ва ҳамом, ошхона, падвал ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон. ҳавлӣ бе чизу чора фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳояш техпаспорт, қарор ҳамаш қоидавӣ, бе ташвиш. Ва инчунин яке аз хубиҳои асосии ин ҳавлӣ дар он мебошад ки системаи отоплениям ҳаст, яъне катёл кардагианд, батареяам часпондагианд. Барои ҳамин дар зимистон оиди гармкунии хона умуман метавонед ташвиш накашед. Нархи хона бошад 1,4 млн сомонӣ. Боз албатта муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охираш 6677 мебошад. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.